Салом алейкум, любители Jack. Видеообзор дар бораи ҳама намуди мошинаи дарздӯзӣ дар YouTube канал. Мошинаи Maki беқайчӣ 3200 сомон, доставка ва установка дохили шаҳри Душанбе Ройгон, дигар минтақаҳои Тоҷикистон ба таксиҳоятон равон мекунем. Ин Maki автомат мебошад. Аввал охир дарзро заклип кард, риштаро мебурад, лапкаро мебардорад. Нархаш 4500 сомон. Бо англисӣ гап мезанад. Ин номерои устои мошина. Метавонед скриншот кунед, занг занед. Мошинаи Jack оригинал беқайчӣ дорои печат бо кафолат 3200 сомон. Аввелоки автомат. Нархаш 6600 сомон. бо 12 забон гап мезанад. ду мотор дорад. Аввал охир дарзро худаш мебурад, лапкаро мебардорад ва лазер дорад, ки режими автомат бе ҷихидани педал худаш кор мекунад. Мошинаи Amiash 2 6400 сомон. Аввал охир дарзро заклип кард, риштаро мебурад, лапкаро мебардорад. мобайни мошина аз дигар мошино калонтар мебошад. аввелокҳои майда. Бисёри клиентҳо мепурсанд ҳамин чизоро. 700 сомон, 800 сомон, 900 сомон, 650 сомон. аввелоки бруси оригинал 4200 сомон, қайчидор брус 3200 сомон. мошинаи ҷуки 2600 сомон. 6 риштага моделе ки вазифаи ду аввелокро иҷро мекунад. бо духти 6 риштага ман духташон духти 6 риштагоро бинед. ҳам аввелоки 4 риштага мебошад ва ҳам аввелоки 5 риштага. нархаш бошад 5400 сомон. қайчидор мошинаи Jack автомати риштаро мебурад, кафолат дорад, оригинал дорои печат 3500 сомон. мошинаи GMC ду намуд медузад, зигзаг ва хати рост. нархаш 3400 сомон. мошинаи пластмассие ки мепурсед дорем 1800 сомон, 46 намуд медузад, 1200 сомон, 36 намуд. ҳар намуд расветкост. утюкои барои киртадӯзӣ дорем 550 сомон, дорем 700 сомона. равғанои мошина 20 сомон. кнопказана 100 сомон, аппараташ насадкош 20 сомонӣ. ин гуна кашак дорем барои дузандаҳо. дорои 3 қабат ҷойҳои махсуси худро дорад. инҷа ҳар намуд лапкаҳоро мемонед, дар инҷа найчаҳо, пинсе ва дигар чизҳоро мемонед. дар қабати якум, яъне қабати якум этаж бошад поёнгӣ. дар қабати поён қайчи, атёркаҳои калон, чизҳое ки дароз ва калон мебошад дар инҷо мемонед барои таъмири мошина. ва барои дузандагӣ лапкаҳо ва найчаҳоро дар болояш. се вазифа дар як маҳсулот. барои аввелок риштамонаки модели нав дорем. чиқед риштамонак сохтагӣ дорои ҷои найчамонак, ҷойҳои ришта, ҷойҳои бур ва дигар ҷойҳо. мошинаи поповам низ дорем. попов фирмаи GMC нав. доставка ва установка дохили шаҳри Душанбе Ройгон. нархаш 3900 сомон. духти аҷоиб.